салом дӯстон, месси метавонист дар дастаи Милан бозӣ кунад. Бозигари мазкур соли 2021 имконият дошт ки карьерашро дар сафи ин даста давом диҳад. Дар ин бора собиқ дифоъгар ва легендаи дастаи Милан Пауло Малдини ишора кард. Дар бораи беҳтарин бозигари ҷаҳон имрӯз мо ду хабар дорем: чӣ гуна қариб ба Милан гузаштани Месси ва дар бораи моҷарои охири ӯ аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Танҳо ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки Месси бо як бозигари дастаи Реал ба ҷанги як бар яки лавзӣ гузашта истодааст. Видеои моро то охир тамошо кунед ва албатта лайки қиматбои худро гузоред. мо бошем сар мекунем. дӯстон, футболи бошгоҳӣ баргашт ва моро ин ҳафта хеле бозиҳои муҳим интизор аст. Тамошои ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Директори онвақтаи Милан Пауло Малдини ба трансферҳои даста машғул буд ва дар бораи овардани Месси чунин ибрози андеша кард: пас аз он ки рафтани Месси аз Барселона маълум шуд, мо тамоми кӯшиши худро барои он анҷом додем ки Леоро ба Милан орем. 10 рӯз пайопай мо дар талоши он будем ки Мессиро ба ҳайати худ моил намоем. 10 рӯзи пурра бо гуфтушунин анҷом дода қариб розиам кардем, вале пас аз гузаштани ин фосила мо дарк кардем ки ҷалб намудани ин футболбоз номумкин аст. баъди он ки ман хабари рафтани эҳтимолии ӯро ба Интери шаҳри Милан шунидам, ростӣ дар тарсу ҳарос будам, вале баъдан ӯ ба ПСЖ рафт, гуфт Малдини. соли 2021 пас аз он ки дастаи Барселона бо Месси шаҳрномаи навро имзо карда натавонист, ин футболбоз ба ПСЖ рафт. агар ӯ ба Милан мерафт, то ҳамин дам дар сафи расонириҳо бозӣ мекард ва аммо гапи асосӣ шояд ин ҷо пул бошад. Милан дақиқан маоши калонро ба Лео дода наметавонист. дӯсти дернаи Неймар ва пули калони ПСЖ сухани охиронро гуфтанд. ҳарчанд баъдан Месси то андозае аз саёҳати дар Париж доштаи худ изҳори пушаймониам карда бошад, вале ба ҳар сурат метавон гуфт ки рафтан ба ПСЖ ба ӯ кӯмак расонд. Месси дар Фаронса ӯ ба ҷоми ҷаҳони Қатар хеле хуб омода шуда буд ва дар ниҳоят тавонист қаҳрамони олам шавад. бозигари аргентинӣ акнун дар Интер Майами бозӣ дорад. Милан таҷрибаи баргардонидани легендаи футболро аз MLS дорад. Ибрагимовичро онҳо замоне аз Лос-Анҷелес Galaxy оварданд. бо Месси ҳам метавонад ин трюк кор бидиҳад. боз метавонем Мессиро дар Лигаи Чемпионҳо бубинем, вале аз суханронии Месси дар ҷоизаспории туби тилло метавон пай бурд ки ӯ дигар хоҳиши баргаштан ба Аврупоро надорад. Интер Майами яке аз дастаҳои охирини ӯ буда, баъди ин ӯ шояд ба дастаи кӯдакии худ ба Аргентина баргардаду он ҷо ҳамаи ин афсонаро ба анҷом расонад. Томас Мюллер яке аз футболбозоне ҳаст ки аз ҷиҳати омор ва таъсир ба бозиҳо нақши муҳим дорад. ӯ алахусус дар ассистҳо бисёр маҳорати олӣ дорад. омори ӯ дар дастаи Бавария шигифтаангез аст. ин футболбоз қувваи худро дар дастаҳои дигар ягон маротиба насанҷидааст. айни ҳол гуфта мешавад ки як даста аз Англия ба Мюллер мароқи хоса зоҳир кардааст. ин Манчестер Юнайтед мебошад. айни ҳол таъсири ӯ ба бозии даставии Бавария бузург аст. дар низоми бар роҳмондаи Тухел Мюллер нақши муҳим дорад. ӯ тамоми карьерашро дар Бавария гузаронидааст. аз соли 2000 ӯ дар академияи дастаи шаҳри Мюнхен буд. шуруъ аз соли 2007 то ин ҷониб шарафи Баварияро ҳимоя карда ба дастовардҳои бузургтарин ноил шудааст. бо Бавария ӯ ҳамаи ҷоизаҳоро дар сатҳи бошгоҳ ба даст овард. коршиносон ишора мекунанд ки Томас он қадру манзалате ки лоиқ аст надорад. ӯ бештар паси парда мемонад. дар лаҳзаҳои душвортарини карьераш Томас Мюллер ба дастаи Бавария содиқ монд. агар худи Бавария нақшаи фурӯхтани Мюллерро накашида бошад, пас бозигар бо ҷону дил карьерашро дар дастаи шаҳри Мюнхен идома дода ба ягон ҷона меравад. аммо айни замон ин футболбози 34 сола бо Бавария дар мавриди шартномаи нав гуфтушунӣ накарда истодааст. Эрик тен Хаг фанати бозии ӯст. моҳи январи соли 2023 манкуниянҳо кӯшиши харидани ӯро карда буданд, вале он замон Мюллер аз гузариш ба Англия даст кашид. Родриго бо футболбозони мунтахаби Аргентина Лео Месси ва Родриго де Паул низову ҷанҷол кард. ин дар бозии дастаҳои Бразилия ва Аргентина дар бозии марҳилаи интихобии чемпионати ҷаҳон буд. баъд аз он ки дар нишастҷоҳо байни мухлисон ва пулис занозанак шуд, бозингарони аргентинӣ аз майдон берун баромада ба утоқи либосибазкунӣ рафтанд. танҳо пас аз 27 дақиқа Месси ва ҳамдастагони ӯро розӣ карданд ки боз ба майдон баргарданд. пас аз бозгашти онҳо Родриго ба тарафи Месси гуфтааст ки шумо тарсончак будаед.
месси дар ҷавоб чунин гуфтааст: мо қаҳрамони ҷаҳон ҳастем, чӣ гуна мо тарсончакем? Даҳанатро пушт гӯдак. Родриго ором накарда боз гапи хунуктар задааст: шумо қаҳрамони ҷаҳонед, ҳамаи мо медонем ки шумо чӣ гуна қаҳрамон шудед, гуфтааст ҳамлагари Реал Мадрид. яъне Родриго ба қаҳрамонии софу арзандаи мунтахаби Аргентина шубҳа дорад. Ба мисли Родриго хеле зиёд одамоне ҳастанд ки ба чемпионшавии боадолатонаи Аргентина бовар доранд. Ба пиндошти онҳо FIFA ба Месси хеле зиёд кӯмак расонд то ӯ қаҳрамони ҷаҳон шавад. Пеналтиҳои нолозим ва дуварии ноҳақ нисбати рақибон ба чемпионшавии аргентинаҳо овард. Аммо Родриго инро фаромӯш кардааст ки маҳз ӯ як пеналтиро ба дарвозаи Нидерланде зада натавонист. Аргентина бошад Нидерландро нафаскашӣ нагузошт. оё мағлуб шудани Бразилия дар он бозӣ аз рӯи нақшаи FIFA буд? дастаи Ньюкасл дар равзанаи трансферии зимистона метавонад бозингарони номдорро ба сафи худ ҷалб кунад. Медонед гап сари кадом бозингарон меравад? Роналду, Бензема, Невеш ва дигар футболбозоне ки дар Арабистони Саудӣ ҳастанд. ин чӣ тавр имконпазир гашт? Чун мулкдорони дастаи Ньюкасл аз Арабистони Саудӣ ҳастанд, ин маънои онро дорад ки даста метавонад аз ин кишвар бозингаронро ба сафи худ ҷалб намояд. гап сари аренда меравад. хабари омадани эҳтимолии Роналдуро ба Ньюкасл шумо борҳо шунидаед. тобистони гузашта ва дар охири мавсим гуфта мешуд ки агар Ньюкасл ба Лигаи Чемпионҳо барояд, ҳақ дорад ки Роналдуро ба сафи худ хонад. Ньюкасл ба Лигаи Чемпионҳо баромад, вале Роналду ишора кард ки дар Ал-Наср боқӣ мемонад ва ба ягон дастаи дигар намеравад. мавсими навро дар Арабистон оғоз карда тавонист бозии хеле хубро ҳамлагари португалӣ ба ҳамагон пешниҳод кунад. кори Роналду дар Лигаи Чемпионҳои Осиё ҳам хуб рафта истодааст. дастаи Ал-Наср аллакай пеш аз муҳлат аз гурӯҳ баромад. Ньюкасл метавонад моҳи январ то 4 бозингарро аз чемпионати Арабистони Саудӣ ба иҷора гирад. ман мешудам Невеш, Милинкович, Савич, Роналду ва Бенземаро мегирифтам. аммо гап сари он меравад ки ин бозингаронро оварда кулли системаро иваз кардан лозим мешавад. аммо Эди Хау беш аз 2 сол мешавад ки Ньюкасли нав сохта истодааст. аз ин рӯ агар Ньюкасл ин имкониятро истифода набарад, мо бояд дар ҳайрат намонем. ба ҳамин тамом боридарам ки ҷудкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.